салом алейкум ҳамҷорон азиз, аъзои гурӯҳи ҳангурвабо. имрӯз мо ба ноҳияи айнӣ омадем барои интихоби қитъаи замин барои бунёд намудани як боғ. ва ин аз назди ҳамин дарё гузаштем ки ин дарё аз тарафи Искандаркул меомадааст. ин дарё рафта бо маҷрои дигар дарё якҷоя шуда дарёи Зарафшонро ташкил карда ба тарафи Самарқанд меравад. ин бузургии Худои таолоро бинед, дарёи софашро бинед, обашро бинед, мусаффо чхел. ана Тоҷикистони мо ҳамин хел дарёҳои мусаффо дорад, ҳамин хел обҳои шифобахш дорад. бинед хушбахттарин одамҳо дар назди ин дарё зиндагонӣ мекунанд дар ҳамин қишлоқ. бинед ана ҳамҷорони азиз, ман натонистам ки ба шумо ин дарёро нишон надиҳам, ҳатман бояд нишон медодам.